рухшуна лапай падарҷон. дарро нигоҳ кун бачам. Майлаш. дар ин саҳари рӯз кӣ бошад? лапай хоҳарҷон. Ассалом апаҷон. Апаҷон, падаратонро файро кунед, ба падаратон гап дорем. Майлаш хоҳарҷон, майлаш. падарҷон, набераҳои аммаи Саодат омадиянд. Шумо ба гап доштиянд? набераҳои аммаи Саодат бале. хабардор шуданд ки ман ба ҳаҷ меравам. гапшон зан биёянд, гапшон зан биёянд. дар ин саҳари рӯз Ассалому алайкум. алайкум барсалом. Амакҷон, инҳоро бибиам доданд, ки ба ҳаҷ меравед, гӯшна мондед, ҳатман инҳоро хӯред. раҳмат бачам, раҳмат. ман шаб аз бибиятон дуо гирифтам. он кас барои ман ҳамчун модар мешавад. бо ҳоли гӯ вақти рафтанам ҳатман рафта дуо мекунам. майлаш? Амакҷон, якчанд савол диҳам мумкин? чаро не? гап зан бачам. чӣ савол доред? ин саволҳои маро ба хонаи худо рафтед, ҳатман ба худо бигӯед. ин гапҳои маро ба хонаи худо рафтед, ҳатман ба худо бигӯед. Чаро ҳамсояи лоиқро бой кардиву лоиқро камбағал? ҳар рӯз падари маҳмуд ба хонаашон чизҳои болаззат меорам ва мо то ҳол чизи болаззат нахӯрдаем. ҳар рӯз ҳамсинфонам ба мактаб чизҳои тоза пӯшида меоянд, вале ману хоҳарам то ҳол чизи тоза напӯшидаем. амакҷон, боз ба худо бигӯед, ки чаро лоиқи хоҳарашро сағира кардӣ, ки то ҳол азоб мекашанд. ҳатман, ҳатман ҷони амак. ман дуо месозам, ки худованд туро тавонову дорову қудратманд гардонад. амакҷон, ҳамин охирон гапамро гӯям. барои хизматҳое ки ба ману бибию хоҳарам кардаед розӣ бошед ва дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. майли хуб. амакҷон, хуб. майлаш. акай саид, ман ба хонаи худо намеравам. маблағи билети маро чанд қадаре метавонед бозпас гардонед ва ман як суратҳисобро смс мекунам ба шумо. ҳатман дар ҳам гузаронед. ҳам масҷиду ҳам қиблаву ҳам каъба баҳона аст. диққат бикунем нури худо дохили хона аст. ин гуна чаро дар пайи исботи худоем, ҳамсояи мо гушнаву мо сер бихобем.